Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмуразия. Дӯстони азиз, имрӯз навор кардем аз панҷшанбебозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, Калхозобод, панҷшанбебозори Узун. Беҳтарин навор кардагем гоҳҳои шведи зур омадааст. Навор кардем нархошона, нархҳои дастрасай, гоҳҳои гусаладор, буқо барои бастан, буқачаҳо, ғуноҷин, молҳои майда, ҳамаша навор кардем. Молҳои савдошудагӣ, ҳамаша навор кардагем. Видеоро то охир тамошо кунед. Видеои мо маъқул бошад лайк. Агар шумо тамошобини канали мо бошед, ба канали мо обуна шавед. Видеоро то охир тамошо кунед. Яктаи лайка фаромӯш накунед. Фикрои худтона дар комментария бинависед. Гоҳи гусаладори шведпародамана. Гоҳи 100%. Дуюмзоид ё якумзоида. Гоҳи ёшай. Гусолаш модда. Саҳар бега 5-6 литр шир дорад. Саҳар 10,000 карда истабуда. Ҳозирам саҳараю не ҳозир бо 92 да якас пурсидаиста. 9200 симоз якас пурсидаиста. Мана ғуноҷин шиша бинед. Миёндарозу шуя. Гусолаш 9200 ҳозир пурсидаиста. Савдо дора ҳозираш додагӣ нест. Саҳар қати 10,5 кадаги ай мегам. Гоҳи зурай. Гоҳи гусаладори маҳаллӣ. Гусолаш модда. Гоҳи арзон пурсида будем, на гоҳи арзон. 8,500 буда нархиш савдо мешава ё сеюм ё чорумзоида. Гусолаш модда ҳай. 7 литр шир надод, гоҳ базурат биёр мегаас. 4 рӯй. Вақт деста 8,500 нархиш савдо мешава. 117 Ча? 917 917 07 007 07 62 62-68. Харидоро боша марҳамат. Адрес шаҳри Бохтар, шаҳри Бохтар, маҳаллаи Зархез. маҳаллаи Зархез. 7 литр шир гарантӣ надод, ами вазурата гарантиш кади. Бозор чанд кадира? Бозор 7,500 шкал. 7,500 кардеста. Саб шамашон дида барқад. Ана союз не акай. Савдошид мана гоҳи гусаладор, гоҳи ё сеюм ё чорумзоид 6000 сомонӣ. Гусолаш буқача майда акай. Қати даставка 6000 савдо шид. Максимум 4-5 литр шир дора саҳару бега. Бо даставкаш савдо шид 6000. Гоҳи гусаладори ёши арзон айвона. Гусолаш модда ҳай. Саҳару бега 4 литр 5 литр шир дора. 4 литр да гарантиш катия. 8,500 ай нархиш савдо мешава. То 6,5 бозор кардааст. 6,500 рози пурсидаиста. Гоҳи ёши хубай. Гоҳи шора. Гусолаш модда. Гоҳи гусаладори карпат, гоҳи қадбаланди бақувватай бе гусола айнеки. Гусола карда буда 1,5-2 моҳа гусола дошт мега, гусолаш мурда буда. Бе гусола ҳозир 12,500 гуфтеста, савдо мешавад 9,000 бозор пурсидаиста. 10 литр шир дора. 10 та шир дора? Саҳар бега 10 литр шир. Гусола надора? Бе гусола айнеки. Мана. Айқафош. Ишам гоҳи чорни пёстор. Хоб 13000 нарх. Ишам бе гусола? Бе гусола ишам. Шир дора? Чанд қа? 7 годора 7 бегай, и 6 годора 6 Хоб. Саҳар бега ҳафтаи 14 литр шир дора. 14 литр шир дора мега. Бе гусола будешам 13000. Бозор чанд кадира? Бозор чанд кадаги иша намедониста. Иша 9 та кадаги, иша то 12 та меҷушта, 10 та да гарантӣ додеста. Бе гусола.
Mamur Aziya. Go'y gusaladori shved mana. Haru dara binen. Chorumzoid mega. Chorumzoid. Sahar bega 5 ta shir gusolash buqacha. Gusolash buqacha budas. 14000 narxش savdo meshava. Karda nabine. 11000 buzurg narx kadas dudagi nesozi rashta. 11000. Mana go'y aka yoshilim das. Dar Moskva mana. Aka go'y ta didesta boshi yakta like. 11000 kardestana. 11 ta o. 11 ta kardesta buday. Raqami telefon ham aytyapti. Gap zan. 93 413 70-50 xaridori bo'lsa marhamat. Adres kujada? Adres. Kalxozobod. Mana xonojini shveti yosh yagonta gusola kardagi nabudast. Xo'p, bu qarafdagi budayu neke aniq neist. Bug'oz shidagi yo ne? 12000 fesudagi savdo meshava. 9000 bozor kardesta. 9000. Baroy molkuni inshaalloh behtarin bo'lay. Go'y gusaladori shved paroda. Амирус бисёртар даромада будааст го'и швед барои молкунӣ беҳтарина якта гусола кардаги буда мана тоза шай гӯшош бинед даруни гӯшош сабз сафед миёнаш дарроз $10,500 бозор кардаиста ҳозирашто додагӣ нест 10,500 чорчошам чорчои нормалия дарози шабине мола худа чанг гуфти ака 12000 гуфте судагия то 10,5 кардааст 10,500 савдо шид гови гусаладори ёш якимзод гусолаш бухача саҳар бегап 4-5 литр шир дора 4 литрда гарантия додагӣ 7200 сомонӣ савдо шуда якимзод гусолаш бухача қайра кетади бу сигир Колхозобод ай Колхозобод мерава 7200 сомонӣ фикри худтона нависен меарза намеарза Мана буқаи средний фарбе бай фарбе ҳай 32 сомонӣ тарозу дамо мега неке арзони бада наметяса 32 сомонӣ тарозу да баркаш мега надудестай ҷози бо дута буқаи дига савдо шуда ва айра мерем навор мекунем наҷа дута буқа савдо шудагия наиш 10,000 дигариш 11000 ҳар душа 21 тада харидааст шабо хушрутар буда инон бо фарме мешава иншолло 21000 не ҳар ду буқа савдо шудагия наиш 320 кило будааст 11000аш онаи 310 кило аиш нархи аниқ ҳамиқа мешавад дига ҳам килош аниқ ҳам нархаш буқаи чорни пёстр буқа барои бастанай барои фарбе кардан чанд гуфти ака чандш кардан
8,500 гуфтаистае 8000 ҷои пулгириш мега 7800 сомони бозор пурсидастае мега. Буқаи бародарам. Барои ҳамин бародаро якта лайк. барои бастан тайёра беҳтарин аст. Дutta буқа барои бастан. Ҳар душа 14,500 як ҷоя нарх кардааст. 7,500 иша? Иша 7000 кардааст. барои бастан беҳтарин аст. Хаем не бародарай. Тамошо кунед. Хои фарбе мешидаги иншолло. Хоб нархи буқачаҳо савдо шудастам, нои буқачаи пародни 52 ҳозир савдо дорӣ кардааста 52 надоста ҷои пулгириша 53 гуфтаи судагиам 100 сомон дар байнда. касоне ки говмол қатӣ сару кор доранд медонам 100 сомам рол бозӣ мекунам. 100 сом қимат бигиранам, аваям рол бозӣ мекунам вақти фурӯхтанда. ин ҳозир бо кашокаш сар шид 52 кардастам. хоб буқача савдо шид 52 90 10 сомаш кам 53 савдо шид. мана уз шава худо баракатшатиям. хоб мана буқачаи пародни мана савдо шидиста 53 то 56 кадана 5300 то 5600 кардагиай. яка савдо дора? яка савдо кардааст. метита қой. баракат гамна. ина дастам киҷи патош. 7000 мега буқачаи иншолло калом мешидагиай, лекин камтарак нарши баланд гуфтаста. дutta як ҷоя 12300 кардаста мега, агар уша ман қабуша 6150 мешидааст. тоқа чанд када намерам? майдами. ина 67 иншолло буқаи калом мешидагиай. бозор 5900 6000 буқачаи зарди парод меварам. 6000 нархиш савдо мешава бозор 5300 пурсидиста ӯзирашти рӯдаги месаи вайда камтарам кардаги ҳаст. 5300 бозор кардаиста. савдо шид дutta буқачаи ҳозир савдо шид ҳозир ҳамин рақам. хоб 7800 3900 нами ҳардуш савдо шид. ҳардуш як ҷоя. ҳозир баракашди дуюм савдо ай дуюм бор савдо шидан шад. хоб якум бор 3650 савдо шидаги карочи. Бачай гӯш. Бачай як подписчик даст. Обод бошанд. 4500 нархиш савдо мешава. Чанд пурс? бозор чанд пурси? бозор 38 бозор пурсидааст. 4000 ҷои пулгириш мега. барш ҳам тамошо кунед. яке касе да маъқул шуд ҳозир рақамаи телефонша мемонед. рақами телефон 93 143 69 99. адрес Колхозобод Тумсангир мана. Тумсангир ноҳияи Ҷайҳун. харидоро боша марҳамат.
ай номи мо гап зане иншоалло арзон карда метавад. WhatsApp телефон кор мекунад. Мана барачои ширӣ. ҳаштсади мега савдо мешавад. Ҳар сеш қушхор будааст. бозор ҳар сеша як ҷоя 1700 кардааст. 1700. Сураги нести мега. Бале. Хоб савдо шудааста қушхор. Қушхори калонсол фарқи 2300 карда иста мега. 2300. دو بچه داره. دو بچه داره. نره مودا بچه‌اش. دو تا بچه داره. خب هر دوش نر 2200 سودو میشود. بزرگ همین چیه؟ پاکستانی افغانی همکاری. اینشه بچه‌اش مودا بوداست. بزرگ چند کدک؟ بزرگ. یارو چند کد؟ دونیم. نه بزرگ کدگیش. یک 8 بزرگ کداست. mana барои калон барои алафи нар мода аралаш 1100 сumi мега савдо мешаванд бо 1100 сumi савдо мешаванд бозор хоб 950 ҳамихай фруктесте мега бо майдоша арзонтар пурсидеста калоноша бо қиматтар фруктагия har xela. Bitta qishqo'rchoy 50 toman. 1300 mega inora savdo meshab, bozor 1100, 1150, 1180 kardesta mega. Ijam 11 narmoda aralash. 11 nimi savdo mesham bu. Uyaram 1000 sumi 950 1100 sumi kalonosha frukte mega 950 900 1000 sum frukte ista savdo shidast dutta shkorcha 1050 sumi savdo shida hardish na darozi shavna shkora иша думбаш калонтар 1050 савдо шуда